28 апрел асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи Данғара дар яке аз мавзеъҳои зебо ва хушбоду ҳаво беш аз 4000 сар навъҳои гуногуни паррандагони нодир аз ҷумла капки дарӣ, мурғи даштӣ, мурғҳои фиръам ва ҳилолро, ки ба табиати Тоҷикистон мутобиқ ҳастанд, ба табиат сар доданд. мавриди зикр аст ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи зиёд намудани ҳайвоноти нодир, бахусус паррандагон, қарори махсус қабул намуда буд ва дар доираи татбиқи ин қарор то имрӯз дар саросари кишвар барои рушди соҳа, парвариши бештари паррандагони нодир, ки ба китоби сурхи Тоҷикистон ворид карда шудааст, тадбирҳои мушаххас амалӣ мегардад. баъди эълон шудани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва беҳтар кардани вазъи фаъолияти мамнӯъгоҳҳои кишвар, таваҷҷӯҳи сайёҳони хориҷӣ аз ҷумла шикорчиён ба имкониятҳои рушди туризми байналмилалии Тоҷикистон бештар мегардад. дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, оянда бо дар назардошти имкониятҳои фарох, боду ҳавои мусоид ва замини зархез барои парвариши паррандагону ҳайвоноти нодир дар ҳудуди ноҳияи Данғара мамнӯъгоҳҳо бунёд мегардад. дар ноҳия барқарорсозии муҳити экологӣ, набототу ҳайвонот ва паррандагони он хуб бароҳ монда шудааст. табиати нотакрору беҳиштосои Тоҷикистон имрӯзҳо диққати сайёҳони дохилию хориҷиро бештар ба худ ҷалб кардааст. сарвари давлат ба роҳбарияти ноҳия вобаста ба вусъати парвариши паррандаҳо, зиёд намудани саршумори онҳо, инчунин оид ба ҷоннок намудани корҳои ободонӣ, ба тартиб даровардани ҳудуди мамнӯъгоҳҳо ва тавассути ин тадбирҳо муҳайё намудани заминаи рушди туризм дастуру супоришҳо доданд.